ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародари азиз, пеш аз ҳама боз ҳам як бор дигар шуморо ба ин моҳи муборак табрик мегӯям. Бародари азиз, ва бигзор ки дар ҳамин моҳ сабаб шава ва дуоҳои мо шумо сабаб шава ки ҳамин беморие ки имрӯз ба сари тамоми мардум омадагия худованд дуруш кунад. ва имрӯз бародарон мехоҳам ки ба як қаҳрамони миллат, ба як нафаре ки ватандӯст, миллатдӯст, бародардӯст шуморо шинос кунам. мутаассифона мо чанд қадаре кӯшиш кардем ки номи ӯ бародарро бигирем, аммо ӯ рад кард ва ман мехоҳам ки аз корҳои ӯ шуморо огоҳ кунам ки ҳамин бародари мо ки зиёда аз 2 сол мешавад алҳамдулиллоҳ мешиносемша, дар алоқаем, дар гуфтугӯем бисёр корҳои хайр кардагие ки то имрӯза ягон вақт мо нагуфтем. аз садҳо ҳазорҳо муҳоҷирои тоҷике ки дар спецбирои маҳкама тавассути бародармон Ҳабибулло канали Голос Мигранта помощ равон мекарданд. хулас ҳамаи ҳамё махфӣ монд ва имрӯз мо хостем ки ҳамин чиза барои шумо, барои дигар тоҷирое ки имрӯз возможност доранд ва дастиёрӣ намекунанд ва мо бирасонем ки ба монанди ҳамин бародар имрӯз худованд ира давлат савлат додаги кори хайр кунанд. бародаро, имрӯз чӣ хеле ки шумо худо медонед ки садҳо ҳазор муҳоҷирои тоҷики мо дар Федератсияи Россия дар карантин қарор доранд ва эҳтиёҷ ба кӯмаки ҳар яки мо шумо, ҳар як нафаре ки возможност дорад эҳтиёҷ ба мо шумо дорам. бародари азиз, ба хотири ҳамин бародари мо директори ширкати Русмостранс аст ки ин ширкат мол мебара аз Россия ба Тоҷикистон ва Средняя Азия бигем. номша намегирем ва ҳамин бародар ба зиёда аз 1700 оила кӯмаки худша расондагия. бародари азиз, чӣ хеле ки шумо худтон навора дидестен, ҳамин комплекте ки ҳозир мо шумо дар нишон додестем дар сурат и дар худи Москва барои урусҳо тақсим шудагия, барои ятимо ва барои одамои пиронсол, мақсад 1 кило барои ҳар як нафар дар худи Россия. ва барои муҳоҷирои тоҷик ана ин комплекте ки шумо ҳозир дидестен, ҳар як чиз иборат аз 5 килограмм аст. 5 килограмм бринҷ, 5 килограмм гречка, 5 килограмм шакар, пиёз, ор 10 килограмм, 5 литр равған, макарон. хулас ана ин комплекте ки шумо дидестен иборат дар умум иборат аз 50 кило аст. ба ҳар як нафар муҳоҷири тоҷик тақсим карда шуд, яъне зиёда аз 1700 оила. яъне агар ҳар як оила иборат аз 2 нафар бошад ё 3 нафар бошад, агар ки мо ҷамъ кунем шумораи нафарҳо хеле зиёд мешавад. ва ҳазор раҳмат мегӯям ба анами директори анами ширкати Русмостранс ки то имрӯз тӯли 2 сола ман мешиносамш, анами 2 сол ба миллати тоҷик хизмат кардестай ва барои тақсимоти ҳамаи анами мол ва ҳамаи анами продукта бигем хӯрокворӣ ба анами бародар кӯмак кард. бародармон Ҳабибулло Голос Мигранта ва бародари дигармон Назар канали Добри Таҷик. ва ба шумо бародари азиз ҳазор раҳмати калон мегӯям ки вақти қимати худро дареғ надошта ва ба ҷони худтон риск карда бигем дар ин фазои ноором хестен барои мардум хизмат карден. аҳсан, табрик мегӯям шуморо ки шуморо худованд мақсад лоиқ донист ки ҳамин корро кардем. бародари азиз, ва чӣ гуфтанием ва ҳадафи ин видео аз чӣ иборате ва ман барои чӣ видеоро кардам, ба хотире ки дигар бародарои тоҷире ки имрӯз имконият доранд дар чӣ дар Федератсияи Россия, чӣ дар берун аз Россия, чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар Қазоқистон ҳастанд бародаро бениҳоят зиёданд, бизнесмено, соҳибкорои бақувват дорем. ва имрӯз бародари азиз, ҳамин миллат, ҳамин давлат ҳам бигем ба кӯмаки ҳар яки мо шумо бародари азиз эҳтиёҷ дорад, ниёз доранд. ва биёем бародаро дар умри сармон ҳамин ситуатсия бигем ҳамин ҳодиса як бор омадагия ва як бор биёем бародаро якҷоя бишем, ҳамин ҳамватано ва ҳамин ватана дастгирӣ кунем. бародари азиз, ва аз тарафи мо чӣ коре ки чӣ хизмате шид бародаро, чӣ соҳибкорен, чӣ намедонам ягон компания дорен, аз тарафи мо чӣ хизмате шава, мисол муроҷиат ки мо мекунем. фақат аз шумо як хоҳиш мекунем ки дар ҳамин вақти тангдастӣ, дар ҳамин вақти мақсад вазъияти безеб ҳамватаноро дастгирӣ кунем ва ҳеҷ вақт фикр накунем ки моли шумо кам мешавад. ва ҳар қадаре ки ту хайр кардӣ бародари азиз, ту бидон ки анаму хайри кардаи ту 10 баробар зиёд мешавад. ва фикр мекунем анами компанияи мо Рустранс зиёда аз 2.5 миллион рубл дар ҳамин аксияи худшон сарф кардан
шояд худованд анамира 25 миллион рубл карда бигардона ба анами бародаро. ба хотири ҳамин имрӯз ҳамватано бародарои мо шумо ба кӯмак ниёз доранд. Бародаро биён илтимос чанд қайм метавонем дастгирӣ кунем. боқӣ дар амони Аллоҳ. Худованд нигоҳбони ҳар яки мо шумо бошад.